Тариқи ҳузурӣ ва Шерзамонов Алим ба таври онлайнӣ дар вохӯрӣ ширкат карданд. Дар рафти нишасти мазкур номбурдагон нақшаи гирдиҳамоиро дар Хоруғ ва Рӯшон бо ҷалби аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ тарҳрезӣ намуданд. Барои маблағгузории бетартибиҳо аз тарафи Алим Шерзамонов маблағи калони пулӣ ваъда дода шуд. События в Бадахшане постоянно отслеживаю и распространяю в соцсетях. О событиях последних дней в Хороге и Рушане также в курсе, так как изначально знала об этих планах и была организатором. Но сейчас очень сожалею. Об организации протестных шествий в Хороге и Рушане была достигнута договоренность еще 26 марта 2022 года при встрече с Бокером. На этой встрече, кроме меня, также участвовал и Халбаш. Она состоялась в частной гостинице у Джонни в Хороге. Идея организации протеста принадлежала Алиму Шерзамонову. Улфатхоним қати Азиз даромадам ва Улфатхоним сини мо нигоҳ карда гуфт, ки шумо ҳечи накарда истодаед. Дар ҷавоб Муҳаммадбоқир гуфт, ки мо ҳама корро мекунем, мардума ҷамъ мекунем ва митингҳомона давом медиҳем. 26 марти соли 2022, тахминан соатҳои 1-2 рӯз, Муҳаммадбоқир бо шариконаш омаданд ва ба назди Холбаш Холбашов баромаданд ба меҳмонхона. Собиқ оилаи Холбашов Холбаш, Улфатхони Мамадшоева, ба назди мо омад. Ман ӯро дидам ва ӯ аз Холбашов Холбаш пурсон шуд, ки ӯ дар куҷост. Дар ҷавоб ман гуфтам, ки ӯ бо Муҳаммадбоқир Муҳаммадбоқиров дар боло, дар меҳмонхона, яъне суҳбат карда истодааст. Ман бо ҳамроҳии Улфатхоним ба пеши онҳо рафтем. Вақте ки ба меҳмонхона даромадем, Холбаш Холбашов бо ҳамроҳии Муҳаммадбоқир Муҳаммадбоқиров нишаста суҳбат доштанд. Қаблан аз тарафи Алим Шерзамонов ба воситаи Улфатхонии Мамадшоева 13 ҳазор доллари амрикоӣ, 7 ҳазор доллар барои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии Хоруғ ва 6 ҳазор доллар барои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии Рӯшон ба Мамадбоқиров Мамадбоқир ва Холбаш Холбашов ҷиҳати омодасозии заминаи бетартибиҳо дода шуда буд. Дар рафти нишаст масъули ташкил намудани бетартибиҳо дар Рӯшон Холбашов ва дар шаҳри Хоруғ Мамадбоқиров таъин гардиданд. Ҳамчун идеологи асосии ин гурӯҳҳо Мамадшоева Улфатхонӣ масъулияти ҳамоҳангсоз, таблиғгар, роҳнамоию иртиботи ҷинояткорон, алоқа бо хадамоти махсуси хориҷӣ, инчунин назорати фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, тарҳрезӣ ва амалисозии ҳар гуна моҷароҳоро алайҳи ин мақомот ва сабти видеоии ҷараёни ин ҳодисаҳоро ба зимма гирифт. Как раз на этой нашей встрече 26 марта Шерзамонов позвонил Бокеру по интернет-связи и попросил его вывести людей на протестные акции. Халбаша назначил ответственным по Рушану. А на меня была возложена задача об освещении всех событий. В частности, документально фиксировать любые действия правительственных структур, в том числе и силового блока. К организации этих мероприятий очень серьезно подготовились. Ҳангоме ки мо суҳбат доштем, ба телефони Муҳаммадбоқир ба тариқи сайти WhatsApp занг омад ва Муҳаммадбоқир телефонро гирифта, фаҳмидем, ки Алим Шерзамонов занг задааст. Суҳбат карда, аҳволпурсӣ карданд ва дар вақти аҳволпурсӣ кардан пурсид, ки кай шумо метавонед мардумро ба тазоҳурот ҷамъ кардан. Ва Муҳаммадбоқир гуфт, ки ман метавонам мардуми пир то ҷавони Хоруғ боло ва маҳаллои Хоруғро бардошта ба тазоҳурот баранд. Баъд қатъи мана гап зад, аҳволпурсӣ кард, баъд масъалаи Рӯшон пурсид: ҷавонои Рӯшон чӣ хеланд, тайёранд, ҳастанд, мехезанд? Ман гуфтам, ки ҷавонои Рӯшон дар Рӯшон тайёранд, мавҷуда, метавонанд Хоруғ омадан. Ки вай пурсид, ман гуфтам, ҷавоб надода, Муҳаммадбоқир гуфт, не, ҷавонои Рӯшон Хоруғ набиёнд, дар Рӯшон бишинанд. Вақте мо дар Хоруғ тазоҳуротро сар кардем, бачаҳои Рӯшон дар Рӯшон тазоҳурот кунанд. Дар ин занҷираи ҷиноят нақши Мамадшоева Улфатхоним ҳамчун ташкилотчиву ҳамоҳангсози ин бетартибиҳо хеле бузург аст. Номбурда бо доштани маълумоти олӣ аслан як зани нодон нест, аммо ҳирси ҷоҳу мол ва сарват ӯро ба пайроҳае оварданд, ки манфиати худро аз ҳаёту осудагии ҳамдиёрон боло гузошт ва бо тақдири садҳо ҷавонони бадахшонӣ бозии фоҷиаборашро оғоз кард. Вай ба сифати роҳбари ташкилоти ғайриҳукуматии «Номус ва инсоф» бо як қатор ташкилотҳои шубҳаноки хориҷӣ робита барқарор мекунад ва ба ивази маълумотҳои гуногуни бар зарари манфиатҳои миллӣ равона шуда маблағи зиёдеро дарёфт мекард. Чунончи, иртиботи зичи Улфатхоним Мамадшоева бо ташкилоти «Интернюс Нетворк» ва созмонҳои дигари марбут ба хадамоти махсуси хориҷӣ ошкор шудааст. Соли 2020 барои лоиҳаи моҷароҷӯёнаи ҷалби аҳолӣ ба воситаҳои ахбори омма 5000 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва соли 2022 барои дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон татбиқ кардани лоиҳаи иғвоангези озодии дин ва таҳаммулпазирӣ аз ҳамин ташкилот 5000 доллари амрикоӣ гирифта буд. 15 марти соли 2022 Мамадшоева Улфатхоним дар тарафхонаи Сегафредаи шаҳри Душанбе бо ду нафар кормандони сафоратхонаи яке аз кишварҳои ғарб, ки ба хадамоти махсуси ин кишвар тааллуқ доштанд, мулоқот менамояд. Мы знали, что события в Бадахшане тщательным образом отслеживаются со стороны заинтересованных иностранных государств и международных организаций, которые раньше поддерживали нас. Например, 15 марта 2022 года я была приглашена на встречу со стороны дипломатов одного из западных стран. Встреча прошла в кафе «Сегафредо» в центре города Душанбе. С собой я взяла Раимджонову Шифо, которая также присутствовала на нашей встрече как переводчик. Наша беседа продолжалась 40-45 минут. За это время мы обсудили разные темы и проблемы, но в основном дипломаты интересовались политикой Китая в Таджикистане, совместном военном объекте Китая и Таджикистана в Мургабе, а также попросили меня о создании коалиции общественных организаций в Бадахшане и выразили готовность всесторонне финансировать. Баъд аз чанде Улфатхоним ба мо занг зад, ки гуфт, мо як вохӯрӣ дорем бо намояндагони ташкилотҳои хориҷӣ. Ва баъд мо дар яке аз ресторанҳои шаҳри Душанбе, Сегафредо, дар он ҷо ман аввал рафтам. Он ҷо ду мард шишта буданд, хориҷиён, ки пеш ман онҳоро намедидам ва намешиносам. Ва шиштам, бо онҳо шиносоӣ пайдо намудам ва баъди 10 дақиқа тақрибан Улфатхоним Маҳмадшоева низ дар он ҷо ҳузур дошт. Яке аз саволҳое, ки намояндагони ташкилоти хориҷӣ аз мо пурсиданд, гуфтанд, ки оё он ҳодисаҳое, ки дар Қазоқистон рух дод, имконияти бо дасти мо ташкил намудани он дар Тоҷикистон ё яъне ки дар Бадахшон вуҷуд дорад ё на. Бинобар сабаби идома доштани тафтишот аз овардани ному насаби дипломатҳои хориҷӣ худдорӣ карда мешавад. Ранее в рамках своей общественной организации я получала денежные гранты от зарубежных иностранных источников. За последние 5 лет в рамках различных проектов я получала более 400 тысяч сомони. Ғайр аз ин, Мамадшоева тавассути мессенҷерҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо Алим Шерзамонов робитаи доимӣ дошт. Шояд ӯ дарк намекард, ки Алим Шерзамонов дар асл тавсияю супоришҳои саркардаҳои фирории ташкилоти террористии Ҳизби Наҳзати Исломиро барои ноором кардани вазъияти ҷамъияти сиёсӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дода истодааст. Барои иҷрои ин вазифаҳо Улфатхонум дар байни ҷавонони ноогоҳ ва аъзоёни гурӯҳҳои ҷинояткор ба иғвогарӣ, барангехтани кинаву адовати маҳалгароӣ, даъват ба бетартибиҳо машғул буд. Маҳз як ҳафта пас аз бозгашти Улфатхоним Мамадшоева ба шаҳри Душанбе митинги ғайриқонунии 14 май дар маҳаллаи Хоруғи Боло ба вуқӯъ пайваст. Аз моҳи июли соли 2021 Улфатхоним Мамадшоева бо шаҳрванди хориҷӣ бо лақаби Олег Грачов робита барқарор карда, бар ивази маблағҳои муайяни пулӣ ба ӯ чандин иттилооти дорои хусусияти махфиро, ки ба зарари Тоҷикистон равона шуда буданд, додааст. Зимни тафтишоти пешакӣ маълум гардид, ки Олег Грачов корманди муайяншудаи хадамоти махсуси яке аз кишварҳои ғарбӣ мебошад. Номбурда бо Мамадшоева тавассути интернет аз мавқеи яке аз кишварҳои Скандинавӣ алоқа дошт. Кроме того, у меня было сотрудничество с отдельными иностранными гражданами, которые за денежные вознаграждения получали различного рода информацию о происходящих политических событиях в Таджикистане, о ситуации на границе с Кыргызстаном и Афганистаном, о численности, силах и средствах пограничных войск в приграничных районах с Афганистаном, о численности спецподразделения Альфа ГКНБ и МВД РТ на границе, а также и другие темы. За каждую предоставленную информацию получала денежное вознаграждение в размере 100 американских долларов. Деньги поступали через платежные банковские системы. Умуман, дар давоми 5 соли охир ба суратҳисоби Мамадшоева Улфатхонум барои маълумотҳои ба созмонҳои махсуси хориҷии кишварҳои ғарб додааш 400 ҳазор сомонӣ бо асъори хориҷӣ ворид гардидааст ва ин маблағҳо барои омодасозии заминаи бетартибиҳо дар Хоруғу Рӯшон, инчунин иғвоангезии иттилоотӣ, тарғиботи ақидаҳои зидди миллӣ равона шуданд. Нафари дигаре, ки дар ҳаводиси ахир омили бетартибиҳои Рӯшон шуд, Холбаш Холбашов аст. Номбурда ҳанӯз дар нооромиҳои солҳои 90-уми асри гузашта даст дошта, ҷиноёти зиёде содир намуда буд. Баъди имзои созишномаи сулҳ ва ризоияти миллӣ авф гардида, ба ҳайси афсар дар нерӯҳои марзбонӣ пазируфта мешавад ва то рутбаи генералӣ мерасад. Вале тавре раванди ҳодисаҳо нишон медиҳад, натавонист робитаашро аз ҳамдастони ҷинояткораш канад. Бо ташвиқи собиқ ҳамсараш Улфатхонӣ Мамадшоева савганди ҳарбиро шикаста, дубора ба пайроҳаи ҷинояткорӣ ворид мегардад. Ҳамчун саркардаи гурӯҳи муташаккили террористӣ дар ноҳияи Рӯшон мардумро ба нооромӣ даъват мекунад. Маҳз бо дастури ӯ аз 16 майи соли ҷорӣ тазоҳуроту бетартибиҳо дар ноҳияи Рӯшон оғоз гардида, 17 май роҳи байналмилалии Душанбе, Хоруғ, Кулма баста шуд. Бо кӯмаки ӯ гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар Рӯшон мусаллаҳ гардонида шуда буд ва ин гурӯҳҳо 18 май ба колоннаи хизматчиёни ҳарбӣ ҳамлаи мусаллаҳона анҷом дода, як афсарро ба ҳалокат расониданд ва 13 хизматчии ҳарбиро маҷрӯҳ карданд. Холбашов Холбаш шахсан сокинони ноҳияро талқину талаб мекард, ки ба тазоҳуроти бемуҳлат бароянд, бар зидди мақомоти давлатӣ баромад намоянд. Қулмуҳаммад, Ёдгор, Алишер гуфтанд, ки пага дар пеши ҳукумат, бинои ҳукумати ноҳия ҷамъ мешем, митинг баргузор мекунем. Ман гуфтам, шумо биред ва ё фарёд кунем. Ва омадан, гуфтам, ман гап задам қатишон ва ё гуфтанд, ки мо хел мақсад дорем, пеши ҳукумат митинг кунем. Тазоҳуротое, ки аз санаи 14 то 18 дар шаҳри ноҳияи Рӯшон сар заданд, тибқи ҳамон нақша буд. Фитнаи хиёнаткорон зуд шикаст, зеро он бар зидди манфиатҳои давлатдории миллӣ ва миллати тоҷик буд. Имрӯз онҳо аз кардаи худ пушаймонанду ангушти надомат мегазанд. Думаю, что я поступила неправильно и ошиблась. Прошу прощения у жителей Хорога, Рушана, а также Рушкалы, потому что мы стали основными виновниками всех бед и трагедий на Памире. Мы разрушили десятки судеб молодых и перспективных ребят. Прошу простить меня. Дар охир ман ҳамеро қайд карданем, ки махсусан мардуми Бадахшон ҳамеро фикр накунем, ки ин навор дар зери фишор гирифта шуд. Ягон фишор набуд, ягон таъхир набуд. Ина ман суханҳои ман ҳастанд. Мехоҳам, ки бишнаванд, ки хеле корҳои номатлуб дигар такрор нашаванд, мардум осоишта зиндагишон накунанд. Аз соли 2012 ба ҳамин ноҳоромии шаҳри Хоруғ, ноҳияи Рӯшон, Шуғнон ва Рошқала ман даст дорам. Ман аз кирдорҳои худ пушаймонам. Аз сокинон ноҳияи Рӯшон, Рошқала ва шаҳри Хоруғ бахшиш мепурсам, чунки ман сабабгори маҳбасӣ ва наркоман шудани ҷавонон гардидам. Бадбахтии ҷавонон ман ҳастам, чунки ман ҷавононро барои митинг ва бастани роҳҳои байналмилалӣ даъват намудам. Аммо пушаймонӣ суд надорад. Ҳар касе, ки ба ватану миллати худ хиёнат мекунад, ҷазои ӯ нобахшиданист.